рӯзатон ба хайру шодӣ бошад, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаатон сиҳату саломат ҳастед. Шукронаи Худомо ҳамсозем хубем ва пеш аз шурӯъ кардани влог мехоҳам бар як хоҳари азизамон, ки Фотимаҷон ном дорад, ба ин рӯзи зодрӯзаш табрик гуфта, ба ӯ умри тани сиҳат, умри дароз ва дар дил чӣ орзуе дорад бигзор ба орзуяш бирасад ва номбардори падару модар гардад. дӯстони азиз, модараш хеле хоҳиш кард, ки ҳамин рӯз зодрӯзи духтараш аст, яка духтар аст, табрик гӯям. Ва ман дар ҳамин аввали видео ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, ҳамаи шуморо ҳурмат мекунам. Барои ҳамин чӣ хоҳише доред, ман иҷро мекунам. дӯстои азиз, табрикот, яъне ки табрикот баҳри фарзандои худ. Ана михел ҳамин хоҳараки азизро ба ин зодрӯзаш, ба рӯзи зодрӯзаш табрик мегӯем. Садсола шавад, баъд аз он пир шавад. Ва шурӯъ мекунем влоги хумона. ирӯз дӯстони азиз, иҷа боша влоги хумона сар мекунем бо маҳваш. Маҳваш гуфт, ки ман катид мекунам. Иҷа питса тайёр мекунем ҳардумон. Фариза намиём гуфт, апашам намиём гуфт, тоқа маҳваш гуфт миём қатид ёрдам мекунам. Оча барояму маҳваша гирифтам. Иҷа боша питса тайёр мекунем. Питсае ки дар ден раждени Соня заказ карда будем, оварда буданд. Хеле питсаи бамазза буд. Ҳамаи маҳсулотҳо дар дарунаш буд. Гӯшти мурғ буд, чӣ буд, сосиска буд, колбаса набуд, сосиска буд, помидор кам буд, баъд баргалски дошт, укроп. Анам хеле сириш бисёртарак буд. Ҳозир шурӯъ мекунем. Баъд мебинем, ку ранги авай меояд ё ки не. Барои хамираш, дӯстони азиз, ма гирифтам инамиқа орд гирифтам. Орд гирифтам. Иҷа боша намакобай. Намакоба меандозам. Хамира тайёр мекунам. Чӣ хеле ки медонед, бояд хамир мулоимтарак боша. Ҳамаи оба намеандозам. Дидам, ки ками кад, ба меандозам. раҳмат, ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хеле ва хеле хуб менависед. дӯстони азизам, аз ҳама миннатдорам, аз ҳамаатон. Ма бо лаҳҷаи мо агар ҳамаат бугӣ, ина чиай, чӣ хел бугум, ҳурматай. Ҳамаатон бо бисёриёра дар назар дора. Ҳамаат ям бисёриёра дар назар дора. Ба лаҳҷаи мо созай. Як гапамон, ма ҳамаи шумо миннатдорам, ай ҳамаатон, ки ҳамин гапҳое ки ҳамин хатогиҳое ки ман мекунам мегӯед, ман ислоҳ мекунам. ина нав фаҳмидам, ки ҳамаат чӣ будай, камтарак хато будай. ина фаҳмидам, аку чӣ намекунам, хатоги ман ислоҳ мекунам. дӯстони азиз, хай хамирша тайёр мекунам, баъд нишон метавам. дӯстони азиз, анами хел хамири мулоимак тайёр шуд. Ногуфта намонад, дар аму оби намаков дрожжам бояд будозем. инам хеле мемонам. ира дутта мекунам. Аму листи калонам кати иқавеса дам мегирад, тынакак мекунам. чӣ хеле ки будав када будам ғавзтар омад. инам хеле мулоимак гирифтам. мемонам, ки ним соат дам мегирад. дар иҷа боша маҳсулотҳоро реза мекунам. аз ҳар аввал гӯшта реза мекунем, хеле майда майда. баъд бо нишон метавем ира пӯшонда хушук. гӯшта боша майда майда реза мекунем. дӯстони азиз, агар ягон гапҳои ма хато гира ба забони русӣ, вай мада ҳамун хел чӣ меган, удоб най ва бисёртарги аями тоҷикҳои хумон ҳамун шаклиш кати медонанд. агар ҳамунро шакли дурустиш кати бигӣ намедонанд, ай ҳамин сабаб бахшиш ягон таки хатоай, ҳамун ҷои хаторо бугед, ман ислоҳ мекунам, не ки ягон гапҳои ганда нагед. инам хеле майда майда реза мекунем. дая чӣ мегирем, майра намак кадагим, фақат соеви соус мекунемша барои бамаззатар шиданаш. дӯстони азиз, ина ҳама маҳсулотҳоро реза кардем. ирам соеви соус як лошкаи калон дохтум. баъд ина сосискаро ба ҳамин шакл реза кардам. помидорро ба ҳам хеле шакли майда, баргалӣ, инаи чӣ, укроп,
баъд сира маҳваш гузаронд. Кам тараки охиронша ман худам гузарондам барои дасташ чӣ кардан. Аллакай хеле вақт гузашта. Маҳози зуволаша тунук мекунам. Битед зуволара. Зуволаша шуруъ кардан тунук мекунам. Ина кам тарак ранги расида гишида мегирам ду тақсим мекунам. баъд аҷа тунук мекунам якам тақсим ша. баъд кетчуп мерезам. баъд ҳамиёра бо нишон метавонам. дӯстони азиз, анами хел ҳамеша тунук кардам. кетчуп мемонам, кати майонез дар тагаш. майонез бик маҳваш. Немҷа маҳваш катим шишта. Ба фирҷай маҳваш. духтарам ба фирҷай ки амак тунук мекунам ша шуруъ карда. баъд чиро мемонам? Гӯшта мемонам, кати колбаса, кати помидор дар духовка мемонам. пасон қариб пухтанаш, баъд сира мерезамш. саломат бош. дӯстони азиз, анами хел дар духовка мемонем. пасон камтар ки пухт, баъд сира мерезем. ина дӯстони азиз, дуюмшам тайёр кардам. ҳоли якумаш қариб ки пухтеста. пухта бо нишон метавон хай. дӯстони азиз, анами хел ман як гӯшча инҷа гирифтам, чашидам, пробуд кардам. пухта аллакай. ана ки зелен мечошем. зелен мечошем. пасон сир. сира бисёр тарак. я 7-8 минути дига беста бо. сирошам хушру паза. ням хеле хай нимша дохтум. ягон вақт май қасир бисёр намедохтум. инами дохтум, анака мемонам. инами лавакош учирам без сир буд. инами омешан ё меқипанша. у питсарам. анака мемонамша. дӯстони азиз, анами хел питсаи мо тайёр шуд. ҳозир мебуримша. агар шава полотенца биёрам биқипам ки ҷӯш. дар таги я чӣ дорем бо нагед ки чира намесӯзона. дӯстони азиз, ҳозир як такша мегирам. инамиҷа инами хеле иҷа фаризам қабайди хондеста ки ба маза ки хушураи хунук шава ё мечаспад. инаи ғалтид. инами хеле хай ба мо иштиёи таом. касе хурдеста боша ба шумо ҳам иштиёи таом. як бор дигар хотира ба рӯзи зодрӯзуш табрик мекунем. ина нигоҳ ба мазаи ки хай дӯстони азиз. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо.